дӯстон азиз, ин телефон 25000 вале инаш бошад 85000. фарқият байни инҳо чист? ин iPhone 13 Pro, инаш бошад iPhone XR дар дохили корпуси 13 Pro. хуб, биёед як бор ин телефонро месанҷем ки то чӣ андоза аз якдигар фарқ мекунанд. ин 13 Pro, ин бошад iPhone XR. нигоҳ кунед, хеле худатон мебинед он қадар фарқияти калон ҳам камераашон надорад. албатта ки процессори 13 Pro нисбати XR қувваташ каме зиёдтар аст. мо аз ин телефонҳо аллакай партияи сеюмашро овардем. инҳо бошад памяташ 64 гигабайт, ҳамагӣ нархаш 25000 рубл. боз мешавад памяти 126 ва 256 ҳам. аз ин телефон аллакай мо хело количестве зиёд фурӯхтем. касоне ки хариданӣ бошанд, даставкаи ин телефонҳо ба тамоми территорияи Россия ҳаст. дар метро бошед, курьерҳо мебаранд, шумо телефонро мегиред, проверка мекунед, баъдан пулашро медиҳед. ба дигар территорияи Россия тариқи почтаи Россия равон мекунем. Инчунин то Тоҷикистон ҳам даставка ҳаст. агар хариданӣ бошед, марҳамат ба ин рақамҳое ки мебинед занг занед, муроҷиат кунед. iPhone 13 Pro XR. занг занед.